ҳавлии фурӯшии дуошонага ки дар дохилаш боз мағозаям дорад, яъне шумо ҳам соҳиби ҳавлӣ мешавед, ҳам соҳиби мағоза. Варианти беҳтарин, ҳуҷҷатош 100% қоидавӣ бо таъмир аст ва алиш ҳам мешавад бо духонага болои пул дода шавад дар шаҳри Душанбе. Худи ҳавлӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир мебошад. Суроғаашро нишон медиҳем. Ҳавлӣ дар сари кишти боло ноҳияи Фирдавсӣ, аз ин тараф роҳ ба сӯи поёни корвон, аз ин тараф роҳ ба сӯи политехникум. Хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дар ин ҷо мактаби 120 ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин кӯча ҷойгир мебошад. Аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз, ин ҷо дарвозаи қафои ҳавлӣ ва худи мағозаи гуфтагиамон ва худи ҳавлии фурӯшӣ. Ҳама раҳо то ҳавлия битон кардагӣ аз пости чимтепаи поёни корвон то ҳавлия ҳамагӣ 5 километр мебошад. Дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дохил аст, маҳаллаи сари кишти боло. ҳавлӣ дар умум иборат аз 8 то аз 10 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. Боз мағозаям дорад. Мана ҳамин дари мағоза ҳам аз дохили бино, ҳам аз беруни ҳавлӣ дари алоҳида дорад. Варианти беҳтарин аст, чунки шумо ҳам соҳиби хонаи истиқоматӣ мешавед, ҳам соҳиби як тиҷорати хуб. чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, ҳуҷҷатҳои ҳавлӣ 100% қоидавӣ мебошад. Дар ҳавлӣ дару тирезаҳои бо сифат часпондагианд, қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизоаш меистад, баъзе чизоша мебаранд. Дар ҳавлӣ канализатсия кардагӣ битони 3.5 метр чуқуриш мебошад. дӯстони азиз, дар наздикиаш бунгоҳи тиббӣ, мактаби 120 ва тақрибан 5-6 та мағоза ҳаст. инҷо мансарди ҳавлӣ, дӯстони азиз, аз рӯи нақша дар ҳамин мансард бояд 4 ҳуҷраи истиқоматӣ мешуд. дар бино боз отоплениям кардагӣ системаи Ленинградка мебошад. Фақат котел ва батареяша часпондан дар кор, тамом. Дар ҳавлӣ 2 та подвал аст, дӯстони азиз, ва 1 та погреб ки дар таги ошхона мебошад. нархи ҳавлӣ бошад 1,8 млн сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. хотиррасон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед, дӯстони азиз.